салом, маслиҳатҳои муфид дар боби қоидаҳои часпондани мӯйҳои сунъӣ. Рехтани мӯйи сар дигар мушкилии ҷиддӣ нест, зеро бо истифода аз технологияҳои муосир ба сар мӯйҳои сунъӣ часпондан мумкин аст. Як қатор қоидаҳои муҳиме вуҷуд доранд, ки ҳангоми часпондани мӯй бояд ҳатман ба назар гирифта шаванд. Якум, пеш аз часпондани мӯйи сунъӣ ба саломатии мӯйи табиии худ диққат диҳед. мӯйҳои табиии шумо зуд шикан ва беҷон гашта бошанд, аввал табобат карда, баъд мӯй часпонед. Дар акси ҳол натиҷаи дилхоҳ ба даст намоед. Дуюм, қабл аз амалиёт мӯйи саратонро тоза шуста, хушк кунед. Ин кӯмак мекунад, ки мӯйи сунъӣ дуруст насб карда шаванд. Сеюм, мӯйи сунъӣ бояд бо мӯйи табиии шумо мувофиқ бошад. Агар мӯйи худатон кӯтоҳ ё борик бошад, мӯйи сунъӣ низ маҳз бояд ҳамин хусусиятҳоро дошта бошад. Чорум, барои часпондани мӯйи сунъӣ клеи махсус барои мӯйро истифода баред. Клейҳои гуногуне мавҷуданд, ки ба сохти мӯй ва эҳтиёҷоти шумо мувофиқанд. Панҷум, мӯйҳои сунъиро ба таври дақиқ ва муташаккил насб кардан лозим аст, то ки табиӣ ва зебо ба назар расанд. Шашум, аз омехта кардани мӯйҳои худ бо мӯйҳои сунъӣ ҳангоми часпондани мӯй худдорӣ намоед, зеро натиҷаи дилхоҳ ба даст овардан наметавонад. Ҳафтум, барои он ки сифати мӯйҳои сунъӣ ба зудӣ вайрон нашаванд, онҳоро хуб нигоҳубин кардан лозим аст. мӯйҳои сунъиро низ мисли мӯйи худатон шумо бояд бо шампун нағзакак шуста, баъди шустан бо фен хушк кунед. ҳаштум, агар шумо дар насб кардани мӯйҳои сунъӣ таҷриба надошта бошед, беҳтараш ба мутахассиси зебоӣ муроҷиат кунед. ин буд чанд қоидаҳои муҳими часпондани мӯйҳои сунъӣ, ки кӯмак мекунад шумо натиҷаи беҳтаринро ба даст оред.